акнун инҷо мо пешниҳод карда истодаем, ман кумитаи забон низ пешниҳод карда истодаем ки масалан ҳамин пасвандҳои калимасози и, зод, зода, ён, иён, пур, духт, фар, ниё, ёр ҳатто дар ҳамин санадҳои ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасвиқ мешаванд ворид карда шаванд. Чунки ин пасвандҳо ки ташаккулдиҳандаи номи ашхос ҳастанд барои миллати мо, ҳамаи ин барои мо ягон гӯем пасвандҳои бегона нестанд, аз қадиму айём дар истифода ҳастанд. аз ин хотир ҳама ин умед дорем ки ҳамаш ворид мегардад ва барои ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҷумҳурии соҳиби истиқлол аст, пӯшида нест ки дар мо ақалиятҳои миллӣ низ сукунат доранд, алахусус аврупои наҷодон ва алахусус туркнаҷодон ки таҳҷоӣ ҳастанд. мо албатта метавонем номи хонаводагӣ, ном ва номи падари ақалиятҳои миллии аврупои наҷодро дар ҳамон шакле ки давлатҳои эшон ба монанди Россия, фарз кардем, олмон, дигар ҷоҳо вақте ки онҳо ватани худро доранд, онҳо метавонанд дар асоси қонунгузориҳои ному насаби, яъне номи хонаводагии миллии худашон, ҳамон анъанаҳои миллияшонро истифода баранд, танҳо дар риоя бо қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ. вақти он расидааст ки аз пасвандҳое ки дар давраи шӯрои мо қабул карда, яъне пасвандҳои ташкилони русӣ, яъне даст кашем. Чунки акнун ин барои мо албатта чӣ хел ин барои мо ин дар асоси сиёсати шӯравӣ ба мо роиҷ гашт, қабул гардид ва ҳатто баъзе мардумоне буданд ки дар ҷумҳуриҳои худ эшон бо пасвандҳои ташаккулдиҳандаи ному насаби худашон боқӣ монданд, ба мисли арманиҳо, гурҷиҳо, мардумони назди Балтик, ё ин ки худи мардуми Украина, танҳо ба ҳамин мардумои осиёи монагӣ гӯё ин таҳвил кардан ҳамин пасванд чӣ омад ки чӣ зарурате буд ки ин ворид шуд. Албатта ҳоло ҳам дер нашудааст, мо барои асолат, барои ҳуввияти миллии худро нигоҳ доштан ва тозаву бероиш забонро нигоҳ доштан, мо ҳоло ҳам дер нашудааст, фурсат ҳаст,